ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, шумо бор доред мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акай Парвизро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва ин акамон 10 сола стажи корӣ дорад. ҳар ҳафта бор равон мекунад ба Тоҷикистон бо нархи арзон ва дастрас мебошад ва шаҳри Панҷакен, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе, Кӯллоб, Қурғонтепа, Регар бор равон мекунад. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед ва аз номи канали мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед. иншоалло ки скидкаи хуб ҳам мекунад ва борҳоятонро аз дари хона омада мегирад. марҳамат кунед дӯстон, ватсапон дар экран. ширкати Акай Парвиз дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, якумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бисёра камитар менависанд ки Акай Насим Деҷа, илтимос бисёр мақсад ки аз Душанбе ба намо бигир. якумин эълони мо қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Мишкоро, Хуҷабиё, 5 дар хонаи 3 сотиқа замина дарвоза дорад. 4 тарафи хона маҳкам, оби свети пастаи ҳастае, ошхона, ҳоҷатхона, бания ҳаста бадро. хулоса дидесен ремонтҳои замонавӣ. нархи хонаро 450 000 сомон мегӯяд. хонаҳош калони хушрӯанд. 4 тарафи хона маҳкам, 3 сотиқа замин, 5 дар хона, шаҳри Душанбе, кӯчаи Мишкоро, Хуҷабиё. ба курси имрӯза бигирем бардор 3 млн 787 000 рубл мешавад. марҳамат кунед, телефонно барои тамос 880 09 0020 занг бизанед. маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае. қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, кӯчаи Ҳабибободш мегӯянд. 8 дар хонаҳай 6 сотиқа замин бардор. хайли десен хона тоқа коробкаи криша часпондагӣ ҳастае. хона 8 дар хонаи дӯстони азиз 6 сотиқа замин дар ноҳияи Қумсангир, кӯчаи Ҳабибобод. нархи хона 120 000 сомон мегӯяд. ба курси имрӯза бигирем 1 млн рубл мешавад бардор. телефонно барои тамос 937 55 07 56 занг бизанед. маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, касоне ки ягон чи барои фурӯхтан ё ин ки реклама кардан дошта бошед, мошинаи, хонаҳай, заминаи, тракторай, хулоса чизе ки доред бардор дар ватсап равон кунед. мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаш мекунем. сеюмин эълони мо дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи 48 мегӯянд. 3 дар хона, 17 сотиқа замина бардор. хайли десен хона бо чи ремонтай. 17 сотиқа заминаш калона, ноҳияи Ёвон, деҳаи 4. нархи хонаро 190 000 сомон мегӯяд. ба курси имрӯза бигирем бардорони азиз 1 млн 596 000 рубл мешавад. номерҳои ватсапаш, номерҳои дастаи дар рӯи канали мо шумо монагай 935 03 71 61 номерҳои ватсапашам бардор. марҳамат кунед, хонаи арзон дар ноҳияи Ёвон бо нархи 190 000 сомон. муроҷиат кунед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, бисёр дар комментар менависем ки акаҷон илтимос хонаҳои арзон ба намо бигир. бардоро мо мисол хонаҳои арзонро пешкаш мекунем, мепартоем. шумо леки подписат карда нестем. 86% одамо бе подписат бардор тамошо мекунанд. подписат кунед ва лайкҳоро фаромӯш накунед. иншоалло ки мисол чӣ хеле ки хона партоем, чӣ хеле ки хона арзон партоем, бардор фақат ба шумо сообщение меравад ки
ана арзонтиҷа ё ин ки расиндаҷаи хонаҳои арза ана партофтак бидоин тамошо кунед.